ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро омода кардем ва пеш аз оғози навор миннатдории худро ба ҳар яки шумо мерасонем. дар навори гузашта лайкҳои шумо ютубро ба ҳайрат овард. ҳазор раҳмат бародару миннатдорам. акнун биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. рӯзҳои истироҳатии гузашта варзигари бебоғ ва машҳури тоҷик Муборакшо Муборакшоев дар ташкилоти Правда FC аввалин муҳорибаи худро бо қоидаҳои бокс зидди варзигари рус Николай Нестеров гузаронд ва дар чорум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. мо Муборакшо даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. хотиррасон мекунем ки аз аввал рақиби Муборакшо бояд ки варзигари арманӣ Давид Хачатарян мешуд, аммо ӯ осеб гирифт ва дар муддати кӯтоҳ Николай ба ҷои ӯ ба муҳориба баромад. баъди ин муҳориба ташкилоти Open FC дар саҳифаи расмии худ акси Муборакшо ва Николайро нашр карда чунин навиштанд: ба наздикӣ дар турнири Правда Fighting ҷанговари бебохт аз Тоҷикистон Муборакшо Муборакшоев бо рекорди 7-0 ва Николай Нестеров муҳориба бо қоидаҳои бокс гузарониданд, ки дар он ғолиб варзигари тоҷик шуд. ташкилоти Open FC тарафдор аст ва мехоҳад ки реванши Муборакшо ва Николайро бо қоидаҳои ММА ташкил кунад. Николай Нестеров ва Муборакшо Муборакшоев тайёр ҳастанд ки дар қафаси Open FC муҳориба гузаронанд. ба назарам ин муҳорибаи сахт хоҳад шуд, навиштааст Open FC. дӯстон, фикр мекунем ки идеяи хуб аст. акнун ҷавоби ҷанговарҳоро интизор мешавем. мушзани машҳури тоҷик Шавқат Раҳимов муҳорибаи навбатии худро барои камарбанди IBF мегузаронад. оиди ичи сомонаи хабарии Спорт Экспресс хабар дод. рақиби Шавқат чемпион ва соҳиби камарбанд варзигари бритонӣ Ҷо Кордина хоҳад шуд. муҳориба дар моҳи сентябр ба нақша гирифта шудааст. саҳнаи аниқ ва макони гузарондани муҳориба ҳоло аниқ шудагӣ нест. Шавқат Раҳимов мушзани бебоғ буда рекорди 16 ғалаба ва 1 ничия дорад. ҳамчунин рақиби ӯ Ҷо Кардина низ мушзани бебоғ буда рекорди 15-0 дорад. хотиррасон мекунем ки Ҷо Кардина рӯзи 4 июн соҳиби камарбанд шуд. ӯ дар муҳориба варзигари ҷопонӣ Кеничи Огаваро дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст дода буд. акнун Кардина камарбанди худро моҳи сентябр зидди Шавқат Раҳимов ҳимоя хоҳад кард. ва дӯстон, мо ба Шавқат омодагии беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. шаби гузашта ҷанговари бебоғ ва машҳури тоҷик Нурулло Алиев номзади худро ба ташкилоти Dana White Contender Series пешниҳод кард. Алиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта аз мухлисони худ хоҳиш кард ки дар поёни ин акс ӯро адметид кунанд. ва дӯстон, мухлисони тоҷик комментариҳои ин аксро кафонданд. ҳозир шумо дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ки чӣ гуна мухлисони тоҷик ҷанговарони тоҷик Dana White ва Нурулло Алиевро адметид карда истодаанд. биёед мегзарем ба худи акс дӯстон. дар поёни ин акс навишта шудааст ки турнири Dana White Contender Series баргашт ва шашум сезони худро аз рӯзи 26 июл оғоз мекунад. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Нурулло Алиев дар ин турнир баромад кардан мехоҳад. хотиррасон мекунем ки ташкилоти Dana White Contender Series и ташкилоти худи президенти UFC Dana White аст ва шахсоне ки дар он ҷо ғолиб мешаванд бо ташкилоти UFC шартнома мебанданд. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки онҳо ба Нурулло имконият медиҳанд ва Нурулло дар он ҷо баромад мекунад. дӯстон, агар шумо дар поёни ин акс Нуруллоро адметид кардагӣ набошед, ҳатман даромада ӯро адметид кунед ва ҳамин гуна онҳо Нуруллоро мебинанду ба ӯ имконият медиҳанд. барои ин дар ролики мо низ лайк монед ва ба дигарон равон кунед. чанд қадар одами зиёд ролики моро бинанд ва дар поёни ҳамон акс Нуруллоро адметид кунанд, ҳамон қадар имконияти Нуруллоро қабул кардан зиёд мешавад. барои ҳамин дӯстон, биёем бародармона дастгирӣ мекунем. вақти он расид ки ҷанговарони мо низ дар UFC баромад кунанд. то боздид хонободу сарбаланд бошед.